Салому алайкум, дӯстон. Паплинои 3D сангдори серсан. Нархи пешина либосҳошон 100 сум, 90 сум буд, 80 сум кардагем. Ду либос боло доставка мекунем. Кас заказ карданем, марҳамат, доставка дохили Душанбе 10 сомон то 20 сомона. Касоне ки 10 либос мегиранд, 700 сомон мешаванд. Нархи оптомон 70 суми, 10 либос 700 сомон. Касе ки се либос боло мегирад, доставка дохили Душанбе ройгон. Дӯстон, бо диққат тамошо кунед. Паплини беҳад паплини ғафси хушрон. Хеле тунукакош нест, барое ки як хел навш буромадаги, во материалшон беҳад тунука. Ё материалш материали хушрон, ғафси хушрон, дубайски паплиное ки ҳастанд. Ҳам хеле дӯстон, касе заказ кардане, дар таги видео описанияда номерои телефон ҳастай. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Доставка Россияам дорем. Ай Душанбе берунам, ай ҳама ҷо доставка дорем. Дӯстон, ба ҳама ҷо доставка мекунем. Касе заказ